Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дорам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp ё имои экранбуда роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст Opel Sedan, Opel Hatchback, Daewoo Matiz ва ҳастай Toyota Vitz ва ҳастай Toyota Camry D ва Toyota Corolla ҳастай VAZ-2107 мошинои советски Opel Astra ва Toyota Corolla ягам дуам ҳастай. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинаҳо дар кор аст. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 162 сомони навор асар мекунем. Марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурои шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳда, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. Аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу обшим 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. Якуним камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. Фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набошад бурда мерасонанд. Ва инчунин территорияи Тобе марказӣ, яъне Душанбе, ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбеда оварда мерасонанд. Ва инчунин мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кати рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. Нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. Марҳамат, компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳад аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. Марҳамат, албатта бортона роӣ кунед. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае ки Toyota Camry D светои серебристи японка. соли пароишаш 2007 солае ки сӯзишвориш бензини холӣ, авбиё моторш 2.4 литра, коробкаш автоматаи сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин. Мошин старт-стоп, кондитсионер, электропакет, 4 диска, баллон нав, обши мошинча бардорон тозаака, ягон ҷош расход надорад. Алиш палиш кардагӣ нест, ҳама чиёи раднои худаша мегӯяд мошин тозааки бадай. Нарша мегӯяд 100 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. Toyota Camry D японка, старт-стоп, ҳама чӣ дорад бо дарнош мегӯяд отпечатка дӯстони хеле доштае. Тонировка ва ҳуҷҷат мегӯяд дорад, маслааш ҳам мегӯяд алиш кардагӣ обшем қай мошин нав. Нархаш 100 тай, срочта мегӯяд хай харидори аниқ боша, рафта аз пеш бинед ва қачон муомила ки ина рақамҳои мегафош, фақат харидори аниқ. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳастае баъдрон ки соли бароишаш 2007 сол, сӯзишвориш бензини холӣ, авбиё мотор 1.8 цеп, коробка автомат, сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин Европа. Мошин мегӯяд 4та электропакет, автопилот, мултирул, сиденё лифт, 4 баллон пачка, аккумуляторшам мегӯяд нав ҳастае, кондитсионер мегӯяд дорад кор мекунад, печкашам 100%, хадавои кардагӣ ва яксола ҳуҷҷатам дорад, задагӣ пӯшидагӣ мегӯяд умуман надорад. Мошин мегӯяд айвагон мегӯяд як даст гаштагӣ ҳастае. 8 литр мегӯяд расход дорад дуруни шаҳрда. Нарша мегӯяд 65 та бо ягон сум муомила мекунем ва мошин айни ҳол дар пойтахта қарор дорад. То қасуми холӣ алиш палиш не. 8 литр расход дар мақсад ки дуруни шаҳрда хай мумкин ростакида зиёдтар гарда. Хоб ин ҳамин рақамҳои ва вилоншуна шахсоне ки мегирин маълумотоша ба шумо фаҳмода метавонед ки бо қачон зада суҳбат кунед. Фақат лайкҳои бепула гузорен фаромӯш накунед ва агар имконат бошад навори моро падилшаш кунед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки соли бароишаш 1999, сӯзишвориш газ бензин, авбиё мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ай-учёт бурвардагӣ ҳастае, яъне транзит, 4 дискаҳои рамашка, хай свети раднои ҳам хеле мақсад алюмини, обшим серебристи, моторш 1.6 Ecotec. Маълумотҳои бештар ай соҳибшон. Нархаш мегӯяд 44 000 сомони аст баъдрон, бисёр арзон намешавад. 44 та камтар хай мошин бардорон айни ҳол дар территорияи Душанбеда.
ҳастай рақамошон вавилон шахсоне ки мегирен маромад занг занед агар мошини савдо нашуда боша метавонед шумо савдо карда гирем барое ки мошина маълумотош хела кам астае харидори аниқ бошед хай бо тамос гирифта аниқ карда гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Toyota Vitz астае баъдон ки эканони мошинои нав соли барои 2008 солае ки сӯзишвораш бензини холияи абиомоторош 1.3 литраи коробкаш автоматаи сайсари мошин баъдон беҳтаринае. Toyota Vitz моторошон як янги 1.3 Corolla астае ки мошино беҳтарин ҳолатда ҳамаи комфорта ҳамаи комплектасияра дорад. мақсад яксола тонировка, кондиционер, ҳуҷҷат, 4 диска, радной краска мошин беҳтарин ҳолатда. нархша мега 55 та бисёр на ягон сум хай муомила мекунанд ва мошин бадор дар тарафҳои пойтахт 55 рӯсумонӣ то қас суми холӣ астае. акр чанд қа арзон мекунанд инаша худатон аниқ карда мегиред фақат харидори аниқ. дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чӣ маҳсулоте ки барои фурӯхтан дошта бошен маромад рӯй кунем мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс астае баъдон ки сечка соли барои 1997 сӯзишвориш газ бензин абиомотор 1.8 литр коробка механика ҳолати мошин баъдон беҳтаринае. ҳуҷҷатҳои мошин будшидагиае мошин мегӯяд чихолош нав краска талаба мегӯяд камтар мақсад 4 диска ҳа электропакет дорад. расходаш ҳаме ки як ҳуҷҷат мекунем ва камтар краска талаба мегӯяд хай мошин мегӯяд муомилаи хубам дорад. нархша мегӯяд 47 та бо арзон кардан метавонед ва мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвонда. ҳастай рақамошон мегафон шахсоне ки мегирен маромад шумо ё ки занг занед ё ки рафта аз пеш бинен қачон савдо кунед. барои расходҳои мошин мақсад ки савдо муомилаи хуб дорад. илтимос мегӯяд фақат харидори аниқ одами коргаре мегӯяд беҳуда нороҳат накунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz астае ки навхали светои сирхи гулобак соли барои 2006 соле ки сӯзишвориш газ бензин абиомоторош 1.1 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи бадрон. солша 2006 гуфта намедонам узбекия ё ки дигар ҷое нагуфтиянд. мошин мегӯяд алиша меша вариантҳои худтона пешниҳод кунед. нархи мошин бадрон 15 000 сомонӣ астае бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол дар территорияи душанбе пойтахт қарор дорад. ҳастай рақамҳои соҳибшон мегафоне дар поёни видео аст. шахсоне ки мехаред ки ягон вариант дошта бошед маромад занг занед қатшон маслиҳат кунед. дӯстони азиз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад агар харидор ки бошед дар комментар назед ки чӣ хел марка монем мо дар видеои оянда аз фурӯшаҳон ҷудо мекунем. фақат шумо лайкҳоро занед навора подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшӣ астае ки Opel Astra F дар кузофи караван светои кабуд соли барои 1992 сӯзишвориш газ бензин яъне ки бензини холиш айни ҳол мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи бадор 4 та калпак хай мошин камтар краска талаб камтар меличовка опшим кор доштае дар навордам маълумае. нархи мошин мега 18 000 сомон астае бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдатда. 92 сола мегӯяд ки сайсаи ранги солои 97 мақсад мумкин 97 кадага но ки краскаша алиш кадага аст иша хай бо аниқ када мега барое ки 92 сол и хел свето нестае мумкин боша мо надонем. хоб ин ами рақамҳои соҳиби мегафоншунай мақсад ки рақамҳои соҳибша мегафонай срочна мега пул дар кор астае бо арзон меша маромад занг занем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон ки Opel Astra F дар кузофи хечбек соли барои 1993 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад абиомоторош 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегӯяд тенҷи бада беҳуда мегӯяд ғамате фақат харидори аниқ мошин мегӯяд чашкаҳош мегӯяд мақсад ки кафидагӣ даридагӣ варид надорад ҳамин хел гуфтаи соҳибош. нархи мошин 18 000 сомон бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри кулобда. 18 000 сомон хай чашкаҳош варид надорад мекунад не ки ҳамин чашка варид набошад мошин зура аслан ҳамин асосии ҳамин опелода лобои шуда мақсад ки чашкаи муҳим важни чашкаи бардор агар ҳамин чашкааш соз боша
мошини занаши соз аст, дигар ҷош мақсад мелечовка кора. Мошин дар шаҳри Кӯлоб 18 та савдо дошта. метавонед бо занг зани маълумотша гиред. мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аста ки Daiwo Nexia аста ки светои серебристи навхали сайстани соли барои 6-1995 аста ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, абиё мотораш 1.6 литра коробка механика мошин мегад дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад созай, мотор, коробка хадавои беҳтарин, аккумулятораш мегад нави пачка, 4 та баллон мегад пачка ва ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи декабр. аки декабри имсола декабри ояндаша нагуфтиян, мақсад ки то декабра ҳуҷҷат дора наистай соҳибаш. мошин на хаду срочна. нархаш мегад 13 000 сомон аст, бо арзон мекунам ва рақамоша рақамҳои мегафон аст. шахсоне ки мехаред маҳрамат бо занг зада маълумотша гиред. мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. даҳа мошини фурӯшӣ аст ки Opel Vectra A светои сирғ вишновӣ. соли барои 6-1992 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, абиё мотораш 1.6 литра коробкаш механика мошин мегад дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳолаташ мегад назур на безеб, ҳолати миёна, ҳуҷҷат мегад дорад. хай камош мегад кам тарак мегад берунош кор дорад, ки ҳамин расхода берунша мақсад ки арзон мекунанд. нархи мошин мегад 13 500 сомонӣ бо арзон мешавад ва рақамошон мегафон аст. дӯстон азиз, хай агар дар кор то моша мархат шумо занг занед савдо кунед, арзон мешуда. хай чӣ мошине ки пешкаши мо ба шумо пешкаш кардем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки ВАЗ 2107 бо нархи арзон светои сафед. соли барои 6-1998 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, абиё мотораш 1.6 литра коробкаш механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та баллонаи средни, хай салоншам боли меняй, раднои краска сафеда, мошин опшин соз аст. нархи мошина мегад 6000 сомон аст, бо конкретна арзон мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуровда. 6000 сомонӣ савдо дорад. марамат шахсони харидор занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои